мавсими баҳорӣ дар толори арӯси малика бо хизматрасониҳои аълосифат ва нархҳои нисбатан арзон ороиши замонавии гуларӯсон ба кироя додани либосҳои арӯсии миллӣ ва аврупои шинаму зебо ороиши хонаи домоду арӯс тарабхона автомобили туёна ороиши гуногуни косметикии замонавӣ нохунҳо мӯй рӯй абрувон холкӯбӣ маҳси рӯй ин ва дигар хизматрасониҳои гуногун дар толори арӯси малика ҳамчунин шуморо тахфифҳои гуногун ва тӯҳфаҳо интизор аст. суруға шаҳри панҷакент паҳлӯи тарабхонаи сафина телефон 92 611 51 18 93 751 99 99 толори арӯси малика макони зебоӣ.